курби рубли русӣ таи 3 ҳафтаи ахир ба шиддат поён меравад. ҳоло дар бонкҳои тиҷорӣ 10 рубли русӣ ба 1 сомонию 15 дирам баробар шудааст. сокинони тоҷикистон ки аксарият пойбанди рублҳои муҳоҷирон ҳастанд, аз беқурбшавии рубли русӣ нигаронанд. پول کلان خرایی میکنن 20 30 روسی روی میکنن وقتی که روی میکنن قرپال شده پکشنی دادند نمیشود خیلی ضرر دیدیم. барои бархи хонаводаҳо манбаи ягонаи даромадашон пули русӣ мефиристодаи фарзандони муҳоҷирашон аст ки беқурбшавии он ба даромадашон зарбаи сахт задааст. Я бача дорам, я бачакам дам Россия ки ҳавай дад нигоҳ мекунем моя 2000 рубли русӣ рӯй кардааст 238 сумми ами тоҷикӣ шуд. баҳром шарифов иқтисоддони тоҷик беқурбшавии рубли русиро ба ҷанги тӯлкашидаи ин кишвар дар Украина пайванд медиҳад. якум таъсири таҳримҳо ба иқтисоди Россия ки аз тарафи давлатҳои ғарб қабул карда шуд, дуюм ин маҳдуд кардани савдо бо мамлакатҳои Европа, нафту газу чиё ки хело ва хело даромади асъорӣ меовард ба Россия. Ва сеюм ин фурӯши газу нафту дигар ба ёш ба давлатҳои шарқу шарқ бо нархи паст. таҳлилгарон мегӯянд ҳарчанд поён шудани қурби рубл таъсири мусбате ба иқтисоди тоҷикистон дорад, аммо дар умум зиёнаш бештар аст. албатта поён рафтани қурби рубл ба қимати маҳсулоте ки аз русия ба тоҷикистон ворид мешавад таъсир дорад, яъне қиматҳо каме поинтар мераванд, аммо фарқи байни воридот маҳсулот аз русия ва интиқоли пули муҳоҷирон ки аз ин кишвар ба тоҷикистон ворид мешавад ҳудуди 7-8 баробар аст фарқи расмии он. пас хулоса ин аст ки зарари поёнравии қурби рубл аз фоидаи он ба маротиб бештар аст. пас аз ҳамлаи русия ба Украина дар моҳи феврали соли 2022 кишварҳои ғарбӣ алайҳи Москав таҳрим ҷорӣ карданд ва он замон қурби рубл ба таври назаррас поён фаромад, вале дертар каме ҷон гирифт. ҳоло дигарбора рӯ ба поён ниҳодааст. ҳар сол садҳо ҳазор шаҳрванди тоҷикистон дар ҷустуҷӯи кору маоши муносиб ба Русия мераванд ва ин кишвар яке аз манбаъҳои асосии даромади хонаводаҳо ба шумор меравад. бо таваҷҷӯҳ ба ин, ҳар тағйир дар арзиши рубл ба вазъи зиндагии онҳо таъсир хоҳад гузошт.